Ва дӯстони азиз, нав буромадам и барфа би бовар мекунем, ина якум бор дидум, якум бор не, нав дидум, иқа барф боридеса буда. Ман дар дуруни кабинет хоб нею аҳамият надодам, хиёл кардам офтобай, буромадам, барф будай. Дӯстони азиз, ира бинен, ана барфи гизала борид, мумкин я ним соат шида бошада. Ина нигоҳ кунед, чанд хавужа шид, барф ба дараҷои олиш. Ана дӯстон, ин наворро бояд аз даст надиҳам гуфта, дарҳол гопрора баровардам ва навор гирифта истодаам. Я ина бинед, ира бин, ан инҷа нигоҳ кунед, рекламаи нав шудааст, ҳек дизайн ё ки нек дизайн, нафаҳмидам. Ана гули, цветы, нигоҳ кунед, дӯстон, и барфа бинед. Вай, датани бобош, оши палу. Ва ин мо ЦУМба, дӯстони азиз, ЦУМ. Ҳозир хел мекунем, ихел меравем. Ман бояд ҳукумати ноҳияи Шоҳмансур ворид шавам, якду ҳуҷҷати охири сол будааст, бояд маъюбии духтарчаамро камтар, яъне ки регистрация кунам. Охири сол ба ҳар сол охирон охири сол бояд як регистрация кардан лозим будааст. Инак, дӯстон, меравем. Ин барфро бубинед, нигоҳ кунед, бовар кунед, нав барф, ҳамин сол нав барфи хуб борид. Анами камкам афти гопрора тоза мекунам, ки барф натаспида бошад. Нигоҳ кунед, аз ин тараф мо дорем Тоҷи Зарин ва изгоҳи маркази савдои Тоҷикистон, яъне ки ЦУМ буд номаш, аввал ЦУМ буд, ҳозир маркази савдои Тоҷикистон шудааст. Ё аз дарун медароем? Хай, даруни ЦУМ чӣ гап аст? А, инҷа не, инҷа не. Ҳозир аз он тарафаш мебароем, дӯстони азиз. Ҳозир мерем, меравем, дӯстон. Ана даруни ЦУМ камтар гармтар будааст. Иҷа ҳама ҷо телефон бозор, дӯстон. Honor 400 Pro, тачсет. О, дар инҷо нигоҳ кунед, арчаи соли навӣ мондаанд ку, зур ку. Як глазока тоза кунем. Ана сару либоси ҷомоҳои национальный ин тараф дорем. О, боло Азия се дорем ва Honor 400, 400 Pro дорем. Ани ин телефони 9D аз, ба фикрам, Honor таъриф мекунанд, ҳаминро. Давом медиҳем, дӯстон. Тачсет, Honor 400 Pro. О, барфак гӯем, инро барфак мегӯянд. Дӯстон, мо аз маркази савдои Тоҷикистон баромадем. Дидед, он тараф ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Давом медиҳем. Ана, ай-ай-ай-ай, дидед, анами бино шаб гирон мешавад куллан, баданаш, яъне ки тамоми танаи ҳамин бино равшанӣ медиҳад. Ин банк будааст, Фридом банк. 11:55 IBT, яъне ки банки байналмилалии Тоҷикистон гӯем мешавад. Ана мо аз ана троллейбуси як рафт ва аз тарафи чап дорем Пайкар, супермаркет Пайкар. Ани инҷа нигоҳ кунед, анами бино холӣ аст, ҳоли ҳеҷ ка, яъне ки аренда нагирифта, метавонед биёед, ҷои холӣ будааст. За облака, за облаками кани. Ҳозир мешинем ягон таҷриба. Ҳамун троллейбуси якда мешинем, дӯстони азиз, ҳар давомашро бо мегирем. Мефароем, пробка будааст, барои ҳамин қадар пробка дар роҳ. Барф боридааст, вале пробкаро нигоҳ кунед, аз Домпечат ҳамин хел пробка. Мо, дӯстони азиз, ана кинотеатри Ватан омадем, ҳамин кинотеатри Ватан фуромадем, ҳозир ҳукумати ноҳияи Шомансур меравем. Дӯстони азиз, якчи имрӯз 31-уми декабри 2025 сол, дӯстони азиз, 6 соат пас соли нави 2026 медарояд. Ба ҳамаи шумо муваффақият дар ин соли меомадагӣ, ки пурфайз, пурбаракат, дар хонаатон ҳамеша лабханд ва хандон бошед. Дӯстони азиз, инак анамин дидед кинотеатри Ватанро. Инҷо ҳоли инамин бино мондааст чапа накардагӣ, не, дига ҳама бинои нав аст. Ин бинои Ватан анамин, дӯстон, 24 ошиёна, Додо Пицца дорем мо инҷа. Давом медиҳем. Пробка як минут тамом мешавад, мошино бо пур мешавад, яъне ки намедонам, сабабаш дар чист иқа пробка бисёр. Ани ин тарафа диде, Додо Пицца дорем, гулҳои Ватан дорем, гулҳои зебо дорем. Ина гулдаста Ватан 24 соат кор мекунад. Бон Аппетито дорем, ин чиз Бро Ланч дорем дар ин тараф. Ҳолиам пробка ҳаст. Бро Ланч. Дӯстони азиз, имрӯз гуфтам ку, 31-уми декабри 2025, 6 соат пас соли нави 2026 медарояд. Барф зада истодааст. Имрӯз соли нав худашро нишон дод. Мағозаи пояфзол ва аз пеш дорем, дӯстон, роҳи зеризаминӣ, рӯ па рӯ меҳмонхонаи Душанбе. Так, аз он тараф садбарг дорем, дӯстон. Надидед садбаргро? Пробка ба дараҷошай ва ана гули лола инҷо ва ана ин бинои Ватан. Дӯстони азиз, букунед, боло мекунам, барф мезанад, баром як як тоза мекунам, аҳамият надиҳед, дӯстони азиз. Ҳамин хе эффект аст, ки мисли худатон рафта истодаед дар ҳамин аз тани ман. Ина либосаи занонаи Умеда дар ҳамин бинои Ватан. Давом медиҳем. Хушбахтӣ, палтоҳои мағозаи Хушбахтӣ диде, дӯстони азиз, ҷа телевизор дорад, нигоҳ ку, офарин. Уна унҷа мо дидена садбар дорем, меҳмонхонаи Душанбе. Ӯ либосаҳо. Давом медиҳем. Дидед, баъд аз меҳмонхонаи Душанбе, дӯстони азиз, вай аст бинои нав сохта шуда истода. Мумкин ҳами тобистон ба анҷом расонанд ва ба истифода диҳанд. Ин тарафам пробка, дӯстон, чӣ хеле ки дидед, то танкаи анами хел. Ин бинои Ватан хел мағозаҳои гуногун дорад. Анами худаш бинои Ватан. Меравем. Мегафон, ток, кейк, анас, арчаи соли навӣ дорад. О, ино телехора бине, хизчо телех ҳастанд. Дипломат, я мағозаи сару либоси чи, либосҳои мардона дорем инҷо. Тахфиф 30%, 50%, дӯстон. О, қурутоби кабир. Давом медиҳем, давом медиҳем, дӯстон. Анам ин биноро дидед? Ҳоли бо навор мегирам тамом шуданашро, бо як навори дигар ссылка ашро зери ин навор мемонам, дӯстон, бубинед. Ҳоли ошиёна надошт сохтагӣ. Шоколад я дидед, тортхона будааст инҷо. Анамин як биное, ки дар ҳамин тараф аз танка то чордома, гӯем, агар таваррути аэропорт, анам як бинои чорошёнаи даврои шӯравӣ истодааст. Аз он тараф дорем Тоҷиксодиротбонк ва Кумитаи Олимпӣ. Ана ин мағозаи супермаркети чи. Шоҳмансур. Нигоҳ кунед, ҳама соли навиёшон тайёр. Арча доранд инҷа. Ва дӯстони азиз, як чизи дигар мегӯям. Анамин бинорам ҳоли ҳамун наворе ки ман мемонам, анамин бино ҳоли сохташ, ҳоли нав сохта шуда истода буд. Инак бинед, тамом шуд, арка инҷо пайдо шуд. Hello Kids, мағозаи кӯдакона. Пробка ҳолиам ҳаст, дӯстон, аз тарафи Садбарг бибинед, хел ҳаст пробка. Супермаркет Ватан доштем. О, нигоҳ кунед, Ватан, ки хӯрокворӣ аст. Кроссовки Стиль, инҷа мағоза, супермаркет, мағозаи хӯрокворӣ, дӯстон, дар анамин бино. Давом медиҳем. Анамин гӯем, андози ноҳияи Шоҳмансурам гӯем, барое ки ҳама чи дар анҷа ҳаст. Боз анаминҷа мо бояд дароем. Анинҷам сохтумон чӣ бошад? Ширкати сохтумонӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сеҳр. Нигоҳ кунем, хеле биноҳо месозад. И биноҳо не, оли бино дизайнаш нест. Опасно, машины не ставить. Давом медиҳем. Барф ба дараҷош сар зада истода буд, ҳозир каме бигем, кам шудааст. Ё меравем, дӯстон, светофори мо аз тарафи танка мошиноро бубинем. Оз мегузаранд, кайф мекунем. Бинои зирбак дорем он тараф, танка, Пайкар. Ин бинои зирбак, дӯстон, дида, чӣ хел зебо шудааст инҷо. Инак мо ин тараф медароем. Анем инҷа раёсати вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе медароем. Ассалом, дӯстони азиз, анаку мо аз инҷа баромада истодаем, вале бинед, барф чӣ хел шудааст. Ина болои гулҳоро бибинед. Ин барф, барф ҷон, дӯстони азиз. Он дафъ барф борида буд, ин хел набуд. Якум барф, навори гузаштаро мебинед, барфи хеле набуд. Ани ин барф шишт ва нигоҳ кунед, ҳама дар талотуб. Имрӯз 31-ум, дӯстони азиз. Ина ҳози соат оз мебинем чанд шудагӣ ва чанд соат пас соли нав медарояд. Бози бо ҳамроҳи шумо мебинем. 17:15, яъне ки 5:15, 6 соат пас соли нав медарояд, дӯстони азиз. Ин навор навори соли 2025 охирон рӯз аст. Ин наворро бубинед, бо наворҳои оянда мешавад, вале 2026 мешавад. Он тараф Пайкар гуфтем, танка, дӯстони азиз. Агар хоҳед, ҳамун тараф меравем ё на? Ҳай, биёд, он тараф наравем, дӯстон, ё мо ин тараф меравем. Як бор тарафи Ёқут равем, вале унҷа боз зиқӣ аст. Биё, зиқӣ наравем, барое ки баъд аз ҳамин нами дом гӯем, он тарафаш ҳама зиқӣ. Биё, ин тараф меравем. Ана охи ин тараф ҳамон навор надоштам, дӯстон. Магарем ҳамун тараф хаб карда равам. Худ ман ғам додам, шуморам ғам додум, дӯстони азиз. Боз як фикри ҷиддитар кунам, ба ҳатман мебинем. Инҷа кӯчаи чӣ бошад? Ҳозир мебинем, ҳозир мебинем. Инҷа кӯчаи, ана кӯчаи се Айнӣ, Садриддин Айнӣ ҳамхе бошад. Охи, Садриддин Айнӣ 22, налоги Шоҳмансур, ҳукумати ноҳияи Шоҳмансур. Давом медиҳем. Намедонам, чӣ хел биравам, чӣ хел биравам. Ин тарафам зиқӣ гӯемам мешавад ду, вале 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 биё, хай, камтар роҳ ҳозир навор гирам ва баъдан ягон фикр мекунем, дӯстон, чӣ бояд кард, куҷоро, куҷо биравем, дӯстони азиз, куҷо биравем, куҷо биравем, намедонам. Ҳай, тарафи вай меравем, дӯстони азиз. Анамин тараф, тарафи кинотеатр Ватан, ва анамин биноро аз он тарафаш мебинем. Инҷа ана, ана, тамом. Чароғаки роҳнамои мо бисту чанд сония шуд, меравем. Ӯ 25 сония. Ҳозир меравем ба пушти инҷа. Мо аз гуфтем ку зирбак ин тараф меравем. Барф, барф, барф ҷон. Дидед барфро? Зӯр, хеле хурсанд кард барф. Бовар кунед, беҳад интизори ин барф будем. Ҳама бо ҳамаи шумо, тамошобинони азиз, барф бахти сафед дорад. Ин рамз, рамзи сафедии бахти сафед аст ин барф. Барои мо ноумед набошед ҳеҷ вақт дар зиндагӣ. Мерем, инҷа чӣ дорем? Воу шоп, воу шоп. Инҷа чия? Хай, уша хонда намешава. Инҷа ми, яъне ки телефон Редми бошад. Ва, дӯстони азиз, анами бинои дуошиёнаи даврои Шӯравӣ то ҳол ҳаст. Инҷо Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон филиалаш аст. Ва сохтумонҳоро дидед? Инҷа дуошиёно буданд давраи Шӯравӣ, бинои сурх буданд, инак чапа шурданд ва дар ҷояш ҳамин хели бино. Ин кӯча кӯчаи бофанда, ба фикри ман, дӯстон. Ва мактаби байналмилалӣ инҷо дорад ва дар ин ҷо туркӣ дошт, ба фикра ман, туркирам нест, байналмилалӣ ҳаст. Хай, инак меравем бо ин тарафани. Ин биноро бинед. Баъди ин инҷа як кафе буд, ба фикрам, Смайл. О, биноро дидед, дӯстон, чӣ хел сохтан? О, ҳай, дӯстон, хай, як тоза кардем, бу давом медиҳем. Дарахтҳо барф доштанд як 2-3 ҳафта пеш, инак баъди барфи якум тамом. Ана ин биноро бинед. Ино як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯ, 12, 13, 14, 15, 16 ошёнада, 14 ё 15 ошёна, ҳами хеле ҳисоб кардам. Боз инашро ҳисоб мекунем, дӯстон. Инҷа нигоҳ кунед, анам хеле парковка, 10, 15, 20 метр мумкин, дигар не. Инҷа пулакӣ стоянка. Ин чанд ошёна бошад? Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ошёна буданд, дӯстони азиз, 16 ошёна. Мо тарафи она посольствои Турсия, яъне ки сафоратхонаи Туркия рафта истодаем. Баъд аз ин бино медиҳем. Е, дӯстон, тамом кардан, заборҳоя гирифтан, панҷараҳоро гирифтан. Инак, ба фикрам, ягон моҳ пас ба уҷа додагӣ. Нигоҳ кунед, люстра мондагӣ, дӯстони азиз, уҷа истиқомат дорам, фақат ҳамин пешаш мондааст. Аку меравем, инҷаам ҳамчунин минтақа, яъне ки минтақаи парковка бошад. Сафоратхонаи Туркия давом медиҳем. Инҷа шлагбаум дорад. Д Дилпур, мағозаи либосаи мардона. Оҳоҳо, Дилпур. Ин хеле гирляндо мондиам ва зару базели мағозаи мардона, либоса занонаям будааст. Неки, дӯстон, яъне ин мағоза дар бинои Ворис гӯя мешавад. Номша нагирам. Вая ана сафоратхонаи Туркия. Дӯстон, мо аз тарафи бинои Зирбак, аз тарафи ноҳияи ҳукумати ноҳияи Шомансур омада истодаем. Ана ин чорраҳаи посольствои Турсия. Инҷа дорем лаваш, шаурма. Душанбе будааст, арча доштааст бо дар дарунаш. Ана ин чорраҳа, ина дидед, пробка нест дигар. Пробка ҳами як соат, якним соат мешавад, дӯстон. Ҳози бо раҳроя бо навор мегирам барои шумо. Ин инҷа дидед ки ҳози як 10-15 минут пеш дидед, инҷа пур буд, ҳози нест, ҳози пробкаам нест, холи буд шудаги, дӯстони азиз. Ҳамин посольство тамом. Яъне ин бинои рӯи мағозаи Ворис хӯрокворӣ, минимаркет. Тамом, бо ҳамин хел калсавои тов хӯрдем, бо омадем аз ҷое ки наворро шурӯъ кардем. Як минтақа, як райончаро барои шумо навор гирифтам, дӯстон. Инак мағозаи Азиз, либосаи мардона, хубка. Ва чӣ дорем инҷа? Сафо, либоси мардона. Ва, дӯстон, бовар мекунед, дирӯз 30-ум буд, 30-уми декабр, аз ҳамин ҷо хот-дог. Ман ҳар рӯз як рӯз пас ҳамин ҷо хот-догхӯрӣ меоям. Аними галерея хот-дог, беҳад хот-догҳои бомазза, яъне ки сосум тайёр мекунад. Анами усталакҳое ки зери оина ба нишаста, о, чӣ хел роҳат мегузарад. Бовар кунед, метавонед омада ҳатман бичашед. Ана, дӯстони азиз, мо омадем чароғакҳои гем роҳрави миёнаи ин ҷудон шуда. Ин тараф мо кинотеатр Ватан гуфтем доштем, гулҳои Душанбе дорем ва анам ин бино дар таърих мемонад, дӯстон. Ин биноям ба наздикӣ чапа мекунанд. Бино уже гирдаш пур шудаги, ҳамин мондааст. Кодок Экспресс, Лола ва давом медиҳем, он тараф меравем. Як оз инҷа медорем, як бародарамон бояд кор кунад, ҳамун бояд ҳамин ҷо бошад. Ассалому алайкум мекунем, ба ҳамин тамом. Шлагбаум нест, кор намекунад, шикастагӣ. Он онҷа лаваш, шаурмаи беҳтаринам дорад онҷа. Ана ин дӯсти мо буд, инҷа нест, дӯстон, маҳкам кардааст. Тамом. Ана мардшоп, мағозаи чӣ, магазин достойных мужчин. Дидед, магазин достойных мужчин, либосаи мардона будааст. Он тараф кроссовки логотип дорад, ба фикри ман унҷаам либосау пойафзол. Эсра чи аст, намедонам. Бозистор, ана чизои компютер. Нигоҳ кунед, прошивка мекунад инҷа, Сони худашам мефурӯшад. Нигоҳ кунед, услуги бозистор, инҷа чӣ услуго дорад. Ябо куҷа кунам, пауза карда мехонеда, беҳтарин. Меравем, дӯстон. Барф тунук шуд. Чӣ хеле ки якум дидед, чӣ хеле ғавси калон меборид, ҳозир тунуктар шуд. Гӯем, борону барф якҷоя зада истодааст. Ана Кодок Лола, аз даврои советӣ истодаги ин Кодок Лола ва айни ин столовый Лола, инам аз даврои шӯравӣ истодаги. Дӯстон, инҷа эйфорияи ман, дӯстон, ҳамин тоқатам тоқ шуд. Гуфтам, биён ҳаминам давомашро гирам, ки то дар ҳамин барфӣ дар таърих дар 2025 сол инҷаям истад. Бо гуфтам, аз доми бинои Ватан, меҳмонхонаи Душанбе, тарафи Садбарг, ан инҷа хати меравем, ки инҷаям навор надоштам. Дӯстони азиз, ҳозир мебинем. Нигоҳ кунед, пробка ҳаст, бо пайдо шуд. Гуфтам ку, як соат, ним соат рафт, пайдо мешавад, бо нест мешавад. Барф шиш шуде дар замин, дӯстони азиз. Инҷаам бо свет, инҷаям мур. Ана автобуси ду дорем, пробка ба дараҷаи олӣ, дӯстон. О, инҷа реклам шика. Ани ин донишкадаи дизайн ва санъат. Чароғаки роҳнамои мо 24 20. Давом метем. Унҷо бинои Мегафон, чӣ хеле ки дидед, Садбар, чароғҳояш ҳоли гирён нест. Автобуси 8 якгакне, автобуси 8. Ани ин Сирена меҳмонхона. О, троллейбуси 10. Ана тамом, меравем, дӯстон. Барф не ки хеле шиш дар замин. Барфи гӯем тару қоқ буд, қоқа шиш, тарашанам хеле, гуфти ҳамун лаҳҷавӣ гӯем, шулмук шуд. Донишкадаи дизайн, дӯстон, дар инҷоям меистанд, ман надидам. Инҷа мумкин неку инҷо ба истодан. Инҷа як каси иста, такси, агар он қадар мошин бо пробка мешавад. Намедонам, мумкин хай иҷозат бошад. Дар ин роҳи зеризаминӣ бо як гурхонаи хуб аст, дӯстон. Медароед, аз он тарафи боғи Садриддин Айнӣ мебароед. Ана ин бинои меҳмонхонаи Душанбе. Пробкая хай диде, нагӯед надидам, нагӯед нашунавидам. Ана донишкада. Ҳозир аз пеш хонем, чи ин донишкада, як бор бо шумо худатон бинед, чӣ бошад. Муассисаи давлатии таҳсилоти олӣ о касбии донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон. Диде, дӯстон, зӯр буда. Биёед, ман дипломашро дорам, дӯстон, дипломи ҳаминҷаро дорам, тарроҳ. Давом медиҳем. Гулро бинед, охи чӣ хел зебо кардан. Мебанон, ози касе ба тӯҳфа мекунад. Мумкин ягон маросим аст, мебананд дар пеши сарояндагон, мумкин бимонанд. Шумо фақат мошинҳоро бубинед. Боз як бори дигар, дӯстон, такрор мекунам: имрӯз 31 декабри 2025, баъди 6 соат пас 2026 медарояд. Ҳай, телевизора дидед, Садбарга дидед, он тараф роҳи оҳан, ЖД вокзал ва меҳмонхона, он тараф тарафи Танка, бинои Ватан, донишкадаи дизайн ва бинои Олами кӯдакон, Олами китоб буд. Ва дар дуюм бошиёнаш Гелос дорад, либосаи занона, мардона ва кӯдакона. Ин тараф роҳи Зелёный бозор доред. Нигоҳ кунед, ин тараф ҳам чӣ хел бино то охира ҳаст, дӯстон, то охира. Инҷа дуошоно буданд, сеошоно буданд, ки дарё дорад дар таг. Инҷа лото, мағоза ва пинчушкахона буд бисёреш. Инак Гелосро дидед, шейх ходохона будааст. Ина тарафи Зелёный бозор де давом медиҳем. Ака, дӯстон, мо мефароем. На, Гелосро дидем. Мо ай Гелос мефароем роҳи зери заминӣ, тоза кунем, меравем, давом медиҳем, давом медиҳем, дӯстон, давом медиҳем. Лох кишиди, чуму мешавад. Аз тараф ина китоб, пойафзолҳо дорем, дӯстон. Ана Олами китоб, ҳатман зонти, китоб ва тӯҳфаҳои бозичагӣ барои кӯдакон, сумка, ина носки метавонед аз ин ҷо харидорӣ кунед, таҳпӯшҳои гуногун бо нархи арзон ва шапкаҳои зимистона дорад, маҷалла, рӯзнома, сумкаҳои занона, мардона ва атриёт дорем. Бо дар инҷо калидсозам дорем. Ина, дӯстон, калидсоз. Ва мебароем мо аз инҷо, дӯстон, мебароем, мебинем, кани барф борида истодааст. Барф, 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 барф. Ҳа, дӯстон, Тоҷик Кристалл унҷо дорем. Ва ҳанами хеле як бор дигар ин манзараро бубинед, дӯстон. Ин навори охирони соли 2025 мешавад. Тамом, барфро бубинед. Инҷа як мусиқии дигар бошад, озӣ мезебад. Медонед чи, ҳозир мемонам, шумо гӯш кунед. Як, ду, сино ва бинои Олами кӯдак. Худо нигаҳбони шумо, дӯстон. Обуна шавед, то наворҳои ояндаро аз даст надиҳед. Зангуларо зер кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. Худо нигаҳбони шумо. Соли нав ба шумо муваффақиятӣ орад. А, дӯстон, каме дига омадам, бо дарёд зад. Инам ин тарафи Садбарг, маршрутгоҳи Ваҳдат ва инҷа истгоҳи Садбарг ва ани ин худаш Садбарг, дӯстони азиз. Ба ҳозир омадам, куштаму бо гуфтам, биё гирон кунам. Аку ин раҳро мегирем, дӯстони азиз. Тамом, ман як тоза кунам, ки дар чашмака чизи ғалти. Дӯстон, меравем. О, дидед, Ганҷ Голд, Ёқут Голд. Нигоҳ кунед, чӣ хел зебо кардаги, ранги чароғак тёплый. Ва боз ина Пандора, ҷавоҳирот, Голд, ҳама ҷо голд, голд, тилловорӣ, дӯстон. Ҷа Техно атриёт ҳам доштааст, устои телефон ва заряднику кабелам мефурӯшад. Ана мин буд тарафи Садбаргӣ. Мо меравем, давом медиҳем, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дида истодаед, барф беҳад хуб борид. Аз якум бор хеле дар замин нишаст. Нигоҳ кунед болои усталҳоро, барф. Ана мағозаи 10 сомонаи хитоӣ. 10 сомона ҳаст, вале панҷшаш чизаш 10 сомон, тамом. Дигарош барои ҷалб кардан аст, вале хеле арзон. Модарам аз ҳаминҷо чиз мехарад, косаву таваққу, тарелка. Давом медиҳем, дӯстони азиз. Ана даҳшаташ медонед дар чист? Даҳшат дар он аст, ки центр тӯҳфаҳои соли навӣ дар анамин ҷо аст. Нигоҳ кунед, ва меваҳо, ҳама харид. И арчои соли навиро бубинед. Тоза, нигоҳ кунед, о ҷило аз ҳаминҷа сохта истодааст. О, дуруни садбаргу дидед, дӯстон? Инҷа оптовый, дӯстон. Ана ё арчаи соли навиро бубинед. Успеть мекунед, биёед бихаред. 6 соати дига ба соли навро мондааст, дӯстон, метавонед биёед, харидорӣ кунед. Ха, и арчаҳоро бинед, охи чӣ хел зебо. Дӯстон.